ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Dom TJ. имрӯз 16 январи соли 2022 1000 рубл 148 сомонӣ ву 20 дирам, $100 1130 сомонӣ. дар имрӯзанавормон 14 та хонаҳои фурӯшӣ мешаванд аз шаҳри Душанбе, Хуҷанд, Бухтар ва ғайра. нархҳо аз 56 000 сомонӣ сар мешаванд. барои ҳамин ҳатман набора то охира тамошо кунед, лайк монед ва дар каналмон подписатсия кунед. тамошобинони гиромӣ, агар шумо ягон хонаи фурӯшӣ доштагӣ бошед, ба рақамҳои барои реклама танҳо дар WhatsApp ё ин ки имо сурат ва маълумоти пурраи оиди хонатон роӣ кунед. агар хона гуфтеста бошед, дар комментария нависед чӣ хеле хона шумо дар кора. бисёри бад гап намезанем, рафте. тамошобинони гиромӣ, интернет-магазини Саломат Муслим Shop барои занҳо либосҳои зебои замонавиро бо нархи дастрас пешниҳод мекунад. доставка доранд, ба тамоми кунҷи дунё мерасонанд. марҳамат, дар YouTube каналшон Саломат Муслим Shop обуна шавед. ссилкаш дар комментарияи видео. барои заказ ба рақамҳое ки дар рӯи экран мебинед танҳо дар WhatsApp ва танҳо занҳо муроҷиат кунанд. инстаграмам доранд. ҳама ссилкаҳо дар комментарияи видео. Dom TJ Саломат Муслим Shopро тавсия метиҳад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ҳисор, деҳаи Уртабуз. пеши духтурхонада қарор дорад. мактабам дар наздикишай, гирди хона забор кардагӣ маҳкам мебошад. обсвет дар назди хона, ҳуҷҷатош то соҳибмулкша тайёрай. 3 сотиқ замин дорад ва нархаш 56 000 сомонӣ. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экран. рақамҳое ки охирашон 5505 мебошанд WhatsApp дорад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, якхонага бо масоҳати 33 метри квадратӣ дар дуюмо шонаи бинои советӣ. хона ремонти нав дорад ва ҷойгир аст дар ноҳияи Фирдавсӣ, чораҳаи диагностика. доми 6 этажа мебошад. хона дар дуюмо шона қарор аст. нархаш 285 000 сомонӣ. плюси ҳамин хона ҳамин мебошад ки дар дуюмо шона қарор аст ва ремонташ хуб мебошад, лекин минусаш ҳамин аст ки масоҳаташ бениҳоят кам, ҳамаги 33 метри квадратӣ ақаллан ду хонага мебуд. нархашда боле мени хай мегуфтем ки туғри, лекин дар як хонага ин нарх фикр мекунем туғри нест. замини фурӯшӣ дар Кибил, наздикии шаҳри Норагда. дӯстони азиз, 4 сотиқ замин мебошад ва нархаш 85 000 сомонӣ. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экран. рақамҳои Москва WhatsApp дорам. дӯстони азиз, хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Рӯдакӣ, ҷамоати Гулистон. 8.5 сотиқ замин, 3 дар хона, об свет доимӣ, подвали 8x7 дорад. дарахтҳои мевадиҳанда дорад. капатоки анорхона. таъмираш нав кардагиай аз Аманал то хонара 10 минута роҳ мебошад бо мошин. наздикии сешанбе бозор, аймости дарёи Душанбе кам мегзарӣ. дар ҳисоби Рӯдакӣ қарор дорад. ҷамоати Гулистон. документош 100%ай оформид мекунам, метмша, мегӯяд соҳибаш. нархаш 250 000 сомонӣ, камтар арзон ҳам мешавад. рақамош барои тамос дар рӯи экран. 3 дар хона, коридор, баня, ҳоҷатхона ҳамаш ҳаст. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, дар поёни корвон, наздикии терминал ҷойгир аст. ду хонага бо масоҳати 53 метри квадратӣ дар сеюмо шонаи бинои новостройка. худи дом аз 5 ошона иборат аст. ремонташ нағз мебошад. домои нав, обсвет документ дорад ва нархи хона бошад $29 000. сомонӣ ва рубл дар рӯи экран. рақамҳои соҳибашам дар рӯи экран. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Восед,
кӯчаи Мирзо Турсунзода. хона аз 4 ҳуҷра иборат аст, 4 сотиқ замин. нархаш бошад 260 000 сомонӣ. боз арзон ҳам мешавад. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экран. аз номи канали Dom DJ гап занед. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи шаҳри Тус, Носири Хусравда. 12 сотиқ замин, 7 дар хона, кухни баня дар дарун, 2 хонаш ремонт кардагия, ремонти замонавӣ, обсвет ҳамавақта, дар пеши хона адел ва больница. нархаш 300 000 сомонӣ. бо дагавор мекунем, мегӯяд соҳибаш. рақамош дар рӯи экран. хотиррасон мекунем ки рақамҳои соҳиби хона WhatsApp имо доранд. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе дар Жилмассив. як хонагам бо масоҳати 25 метри квадратӣ дар чорумошонаи бинои советӣ. хона ремонт дорад. дом чорошонагаи кирпишнӣ мебошад. зимистон бо оби гарм таъмин аст. дар атрофи дом масҷид, мактаб, садик, бозор қарор дорад. транспорти 5, 16, 18, 44 мегардад. бо курси доллар $18,000 мешавад. лекин сомонӣ қабул мекунем ва боз хотиррасон мекунем ки ҳама хариду фурӯш бо қурби давлатӣ, яъне сомонӣ гузаронида мешавад. доллар ва рубл ҳамчун фақат барои фаҳмиш. дар дуюм ошона ҳам дорем, мегӯяд соҳибаш. марҳамат, рақамош дар рӯи экран. алиш намешавад хона. нархаш 205 000 сомонӣ. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Бохта, пештаракуру Хунтепа. як хонагам бо масоҳати 55 метри квадратӣ дар чорумошонаи бинои советӣ. хона ремонт дорад ва нархаш бошад 200 000 сомонӣ. арзон ҳам мешавад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Бохтар бар маҳаллаи Ваҳдат 3 ҷойгир аст. як дар хона дорад ва 3,6 сотиқ замин. дорои як ҳуҷра мебошад. канализатсия, оби водопровод ҳуҷҷат дорад. 100% ҳамаш, мегӯяд соҳибаш. ориентир қафои мошинбозорда қарор аст. масъалаи иваз ба дуҳуҷрагӣ панелниро низ дида мебароем, мегӯяд соҳибаш. марҳамат, омада бинед, бо гап мезанем. срочна. нархаш 239 400 сомонӣ. арзон ҳам мешавад ва чӣ қадр ки гуфтем, алиш ҳам мешавад бо духонагаи панелнӣ. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе. як хонагам бо масоҳати 30 метри квадратӣ дар шашмошонаи бинои Новостройка. хона чӣ хеле ки мебинед, пад абои тайёр кардагиай, ҷойгир аст дар политехникум, доми 6 ошонагада. хона дар 6 ошона қарор аст. нархаш 160 000 сомонӣ. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд. як хонагам бо масоҳати 32 метри квадратӣ дар чорумошонаи бинои советӣ. хона ремонт дорад ва ҷойгир аст дар шолкомбинат, повороти маршруткаи 1. соҳибаш мегӯяд ки хона дар ҳолати хуб қарор аст. нархаш 195 000 сомонӣ. арзон ҳам мешавад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд. се хонагам бо масоҳати 75 метри квадратӣ дар шашмошонаи бинои советӣ. хона бе ремонт мебошад ва ҷойгир аст дар 8 микрорайони шаҳри Хуҷанд. срочна недорага, мегӯяд соҳибаш. нархи хона 285 000 сомонӣ. арзон ҳам мешавад.
хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе. Як хонага бо масоҳати 53 метри квадратӣ шуморо метавонем ба ҳазур ба ду хонага табдил тиҳен дар ҳафтумо шонаи бинои новостройка. хона бе ремонт, яъне коробка мебошад. айни ҳол дом дар ҳолати катлаванай бояд 2023 солда супоран шавад. ай ду блок иборат мешавад. ҳар блоки домда 14 ошёна мешавад. агар сумша ба пуррагӣ супорен дӯстони азиз, арзон ҳам мешавад. нархаш 253700 сомонӣ мебошад. марҳамат. адреси хона бошад ҷойгир аст дар назди казинои Саидшоҳ. кадоме надонад дӯстони гиромӣ территорияи хонара рӯ па рӯи кумитаи андозда ҷойгир аст. аз як тарафаш территорияи Гулистон ва цирк мешавад, аз дигар тарафаш территорияи Султони Кабир. ва ин буд охирон хонаи фурӯшӣ дар имрӯза навормон. раҳмати калон дӯстони азиз ки моро то охира тамошо кардем. то боздид барори коршумода. худо нигаҳбон тамоша.